ҳолатҳои гирифторӣ ба коронавирус. 17 сол пеш бо як фармони раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон идораву вазоратҳои кишвар вазифадор шуданд ки барои рӯзноманигорон нишастҳои хабарӣ баргузор кунанд. мақсад ин буд ки ба воситаи расонаҳои ахбори ом аз кори ин муассисаҳо ва куллан ҳукумат ба мардум гузориш дода шавад. хабарнигорон аз ин фармон истиқбол карданд. аввалин нишастҳо ҷолиб ва хабарсоз буданд. ҷомеа аз кори ниҳодҳои давлатӣ огаҳ гашт ва ҳам дар нишастҳо мушкилоте матраҳ гашт. он замон қарор шуда буд ки вазорату идораҳо ҳар 3 моҳ як бор ба хабарнигорон биншинанд. аз соли 2011 нишастҳо 6 моҳӣ шуданд. аммо коҳиши ҳамоишҳо як мушкил мегӯянд хабарнигорон ва меафзоянд худи нишастҳои хабарӣ акнун арзиши пешинаро надоранд. қариб ҳадақал 2-3 соли охир аст ки нишастҳои матбуотӣ дар Тоҷикистон, нишастҳои матбуотии ниҳодҳои давлатӣ дар Тоҷикистон ба мисли як галочкае ки хоҷа боғдорӣ дора мегузарад. чунки дар бештари мавридҳо аввал шахсҳои якуми масъули идораҳо ширкат намекунанд ва агар ширкат ҳам кунанд дар саволҳои журналистҳо ба таври мушаххас посух намедиҳанд. масалан ё ба саволи журналист бо посух ба худи журналист савол медиҳанд ки нисбати ин масъала ту чӣ назар дорӣ ё шумо метавонед барои мо факт ё далел пешниҳод кунед ба шумо ки муроҷиат ка мисли як бозпурсӣ бар ин бархи масъулони ниҳодҳои давлатӣ ба журналистон бархӯрд мекунанд. дар бештари маврид ба посухи мушаххаси журналистҳо бо як ё ду калима ҳа ё не посух медиҳанд ки мутаассифона дар бештари маврид дар бештари ниҳодҳои калидӣ ки мо ширкат кардем чунин посухҳои қонеънакунанда гирифтем. баъзе ниҳодҳои давлатӣ ҳатто дар минтақаҳо солҳои ахир аз баргузории нишастҳои хабарӣ бо сабабҳои номуайян фирор мекунанд. ба гуфтаи рӯзноманигорон масъулони ниҳодҳои давлатӣ огаҳ шудаанд ки нашрияву рӯзнома ва расонаҳои хабарӣ чандон корманди зиёд надоранд. аз ин рӯ ба хотири кам роҳ ёфтани хабарнигорон ба нишастҳои хабарӣ ва аз суолҳои сахти эҳтимолии канор мондан 5-6 ниҳоди калидӣ нишастҳои хабарии худро дар як рӯз ва дар соатҳои ба ҳам наздик баргузор мекунанд. یک تجربه نادر و یا بهتر بگوییم بحث برانگیز در نشست‌های خبری در آغاز همین سال بود. روز 2 فوریه امسال مقامات در یک روز برگزاری 13 نشست خبری را تعیین کردند که اکثر این نشست‌های خبری از نهادهای مهمترین بود. در این روز روزنامه‌نگاران تاجیک را به چلوک پاوک مانند کردند که در یک مجبور بودند از یک نشست خبری زود به نشست دیگرش روند تا با آن را دریافت کنند و بسیاری از رسانه ها از جمله ما هم مجبور شدیم که از بعضی از نشست‌های خبری صرف نظر کنیم چون نمیتوانستیم که در یک روز به 13 نشست خبری برویم. аз сӯи дигар суолу амалкарди худи хабарнигорон дар нишастҳои хабарӣ низ мавриди танқид қарор мегиранд. оҳиста оҳиста аз рӯи он чӣ ки мебинем ки раванди баргузоршавии нишастҳои матбуотӣ ба як майдони ҳал кардани баҳсҳои хусусӣ, масъалаҳои хусусӣ, мушкилоти хусусӣ аз ҷониби журналистон бадал шудааст ва ба як чизи беэътибор барои мансабдорони сатҳи аввал табдил гардидааст. бархи масъулони расонаҳои хабарӣ ва хабарнигорон бар инанд ки пас аз баргузории нишастҳои хабарӣ дар ин ниҳодҳои давлатӣ барои дарёфти иттилоъ баста мешавад. ҳатто ба номаҳое ки худи онҳо дархост мекунанд посух намедиҳанд. гап дар сари он меравад ки амри президент дар бораи баргузор кардани нишастҳои матбуотӣ мазмуни фақат баргузор кардани нишастҳои матбуотиро дар назар надошт қаблан. яъне дар баробари баргузор кардани нишастҳои матбуотӣ мақомоти давлатӣ ӯҳдадор ҳастанд ки дар дастрасӣ ба иттилоот ба намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳамеша мусоидат кунанд. мутаассифона мансабдорони мо қисмати аввалро сармашқи фаъолияти худ қарор доданд, вале қисмати дуюм ки дар фаъолияти рӯзмарраи журналистон бояд ба онҳо аз ҷониби мақомоти давлатӣ иттилоъ пешниҳод карда шавад, инро фаромӯш карданд.
аммо на ҳамаи хабарнигорон нишастҳои хабарии ниҳодҳои давлатиро камрангу беаҳамият медонанд. тибқи як пажӯҳиши Академияи воситаҳои ахбори оммаи Тоҷикистон, дастрасии мардум ба иттилоот ба фарқ аз соли 2010 36% боло рафтааст. تصور کنید که نه حکومت جو بایدن، نه لیز تراس، نه ماکرون وزیرایش جمع نمی کند و دستور نمی دهد که فلان ساعت فلان چی با ژورنالیست‌ها صحبت کنید. نیست. ما واقعا گفتم پیدا نکردم. لیکن در اساس امر دستگاه اجرایی پرزیدنت جدول یعنی دسترسی اطلاعات مرتب می‌گردد و شخصان مسئول هستند که اینا باید اجرا کنند. یعنی این اطلاعات به پول دادن فقط این تجربه خوب در ما هست. در دیگه کشورها من مشاهده نکردم و ندیدم و نخوندم. бархе масъулони расонаҳо ва созмонҳои хабарӣ пешниҳод мекунанд ки барои беҳтар шудани дастрасӣ ба иттилоот дастгоҳи раиси ҷумҳур ва мақомоти қонунгузор дастуре омода карда аз масъулони ҳама ниҳодҳои давлатӣ талаб кунанд то дар дарёфти иттилои ҳамарӯза барои хабарнигорон мусоидат намоянд. умед дорем ки